яке аз бозиҳои даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лига Якум дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор бо иштироки дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор ва Душанбеи пойтахт баргузор шуд. Дар дидори имрӯза дастаи ҳосилот аллакай аз дақиқаҳои аввали бозӣ бартариро ба даст гирифта, баъди партофти Ҳасан Рустамов ҳамлавари ҳосилот Амирҷон Худоидодов ба задани голи аввали дидори имрӯза шарафёб гардид. Дери нагузашта ҳамлавари дастаи Душанбе тавонист ки аз масофаи дуртар ба задани голи ҷавобӣ даст ёфта ҳисоби бозиро баробар созанд. Дар идомаи бозӣ бошад боз ҳам дастаи ҳосилот бартариро ба даст гирифт ва муаллифи голи якум Амирҷон Худоидодов тавонист ки ду голро дар номи худ сабт намуда дастаи ҳосилотро дар ҳисоби бозӣ ба пеш барорад. Дар дақиқаи 34-уми дидори имрӯза ҳамлавари муваффақи дастаи ҳосилот Далер Чолов тавонист ки як бозигузории хуби ҳамдастагонро ба гол анҷом дода, баъди партофти Амирҷони Фаррухзод голи навбатии худро дар чемпионат номнавис кунад ва бо ҳисоби 3-1 дастаи ҳосилотро пешсаф намояд. Бо гузашти 3 дақиқа аниқтараш дар дақиқаи 37-уми бозӣ бошад ҳамлавари канории дастаи ҳосилот Салимзода Некрӯз партофти Амирҷон Худоидодовро бориди дарвозаи меҳмонон намуда бартарияти комилро дар ин бозӣ бо ҳисоби 4-1 бар нафи дастаи худ гардонад. қисмати аввали дидори имрӯза бо ҳамин ҳисоб ба анҷом расид ва дар қисмати дуюми бозӣ бошад то дақиқаҳои охир ҳар ду даста ҳисоби бозиро тағйир дода натавонистанд. мухлисону ҳаводорони дастаи ҳосилот дар ин рӯз яке аз бозиҳои ҷолибу диданиро тамошо карда то бо охир дастаи худро мухлисӣ карданд. баъди ворид намудани тағйирот дар дастаи ҳосилот нахуст дар дақиқаи 83-ум Аминҷон Қурбонов ба задани голи навбатии худ дар чемпионат даст ёфт ва дар ниҳоят Ҳасан Рустамов низ тавонист ки як голи дигар ба ҳадаф расонида дар маҷмӯъ бо ҳисоби калони 6-1 ғолибияти навбатиро дар чемпионати имсола ба даст оваранд. ҳамзамон дар даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лига Якум дар варзишгоҳи ноҳияи Восеб ба номи Теша Исмоилов бозии ҷолибу диданӣ бо иштироки дастаи Ҳулбуг ва Барқчии шаҳри Ҳисор баргузор шуд. дастаи Ҳулбуг дар чанд бозии охири худ ба нокомӣ дучор гардида чандон натиҷаҳои дилхоҳ ба даст оварда наметавонист. дидори имрӯза бошад бо бартарии дастаи Ҳулбуг оғоз гардид ва дар нимаи аввали бозӣ шогирдони Ҷурахон Аҳмадов кӯшиш намуданд ки баъди бозиҳои нобарор дар назди мухлисон ғалаба ба даст оварда мавқеи худро дар зинаҳои болоии ҷадвали мусобиқа устувор гардонанд. нахуст ба ҳамлавари дастаи Ҳулбуг Зарҳалшо Акрамов имкон даст дод ки фурсати ба дастомадаро дуруст истифода намуда голи аввали ин майдондориро ба дарвозаи Барқчӣ ворид намояд. дар идомаи бозӣ Аваз Қамчинов тавонист ки ду маротибаи дигар хати дарвозаи рақибро рахна намуда ду голоро дар номи худ сабт кунад. ҳамин тариқ нимаи аввали майдондории дастаҳо бо ҳисоби 3-0 бар нафи дастаи Ҳулбуг ба анҷом расид. дар нимаи дуюми бозӣ бошад дастаи Барқчӣ бештар фаъол гардид ва ба як голи задаи дастаи рақиб дар нимаи дуюми майдондорӣ футболбозони меҳмон 3 голро ба самар расонида имкони баробар кардани ҳисобро дар ин бозӣ ба миён оварданд, вале вақти майдондорӣ ба итмом расида дастаи Ҳулбуг бо ҳисоби 4-3 ғолибияти навбатиро дар чемпионати имсола ба даст овард. дар даври 17-уми чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум тими бозингарони паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар майдони худ дастаи сарҳачии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадониро қабул намуд. ҳисоби рақобатро бозингари соҳибони майдон ҳамлавар рақами 22 Бобошо Маҳмудзода боз намуд. 4 дақиқа мондан то анҷоми қисмати аввали майдондорӣ тими футболбозони сарҳачӣ ҳисобро баробар намуданд. футболбози соҳибноми тими мазкур Самараддин Расулов аз як ҳолати хубу мусоид истифода бурда тӯбро бо сар дохили тури дарвозаи соҳибони майдон намуд. ҳамин тавр қисми аввали дидор 1-1 ба анҷом расид. дар идомаи қисмати дуюм футболбозон барои рафтан сохтани дарвозаҳои якдигар чандин ҳолатҳои голзаниро созмон медоданд. ҳамин буд ки дар дақиқаи 67-ум Шоҳзамон Ҳоҷиев бозингари тими меҳмон аз як контрҳамла моҳирона истифода бурда тӯбро дохили дарвозаи тими Паншер намуд. дар дақиқаҳои эълон намудаи довар бошад бозингарони соҳибони майдон ҳисобро баробар намуданд. муаллифи голи мазкур бозингари тими Паншер рақами 3 Давлат Сайдаминов дониста мешавад. ҳамин тариқ вохӯрии тимҳои Паншер ва Сарҳачӣ бо ҳисоби мусовӣ 2-2 ба анҷом расид. бозии мо буд не ки бачаҳо сифати пасти бозӣ кардани хел бозӣ намекунанд. бозие ки ғалаба мешуд ба ҳисоби калон ба фоидаи мо
бозиро мусовӣ кардем. Баром аз бозӣ розӣ нестем, аз бозишон ҳам аз ҳисоби бозӣ ҳам розӣ нестем. Мавқеъмон хуб нест аст дар ҷадвал. Он чизе ки аз дастаи мо мекунад дар он ҷо мавқеъмон нохуб аст. Барои ҳам розӣ нестем аз бозишон. чихел ки шоҳид будед бозӣ бениҳоят тезатон гузашт. акнун бозиам чихел ки дар ин ҷа гуфти русо фортуна ёрдам дода. дар дақиқаҳои охири бозӣ чихел ки 2-1 пеш будем. дар сониҳои охири бозӣ як голи бениҳоят ғари чашм доштам гел сар додем.